ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони азиз, ин наворро пешкаш мекунем аз молбозори Ленинский район. беҳтарин буқои калон омадагия бародаро навор кардагем. мутаассифона канали якми мо, канали деҳқонбачара муддати як ҳафтаина ютуб камтар ошибка доштем, маҳкам кардагиай. то як ҳафта наворора дар ҳамин канал мепартоем бародаро. худо хоҳад сабшин додагием, агар ки ҳуй кардам баъдан дар канал кор мекунем. тамошо кунем, дастгирӣ кунем бародаро. ой калон бародаро дар бозори Ленинский район дута якҷоя дуюмуш қадиш пастара, неки гизалай барфарда ҳар душа якҷоя 80 000 сомон истад, бозор 70 000 кадистад. 70 000 да ҳар душа надодистад. Анавяй амраш иш қадиш хела баланда, неки харобтара. Да 70 000 кадиста надодиста. Надодиста? Savdo şidan این بقای سفید 23800 سومون. اینه که قیمت خیلی قیمت savdo شد با نرخ بزرگ. وزن زیندش قریب که 37 غلطید نمیدونم که خریدارم هر کلمه شوده. و دیگه کسی خریدن چه خیلی کردن که قیمت هر غلطید. از savdo shidagi muqay simental, vazni zinda, живой вес. вазни зиндаш 32 сомон savdo shid, 740 кило омадаги, 23680 сомон. И нархи гӯштиш нестай бародаро, вазни зиндаш, яъне обши, кала, поча, дили ҷигар ҳамаш қатӣ 740 кило омадагиай 23680 сомон шидагиай. қои калон бисёр ромай бародаро и ҳафта қай соза неки аҷоиботи бад элита як уха калон чи нестай ёшкакай барои бастан моли аҷоиботи бада. нарша 13 000 сомон мега, бозор мега 12 000 када. 12 000 да мега хайдор дора, неки камтара қиматтара. мол беҳад моли хубаю, камтара қиматиян дора.
savdo shidagан ду бақай аҷоя бародарам бақай буру сафед ҳар шаб savdo shidagан бародар savdo кардагай ҳар шаб 15700 сомон фурӯхта меҳнат карда фурӯхта ай заргӯш savdo мега бақа бизнес дагаштаги нари харгӯш savdo мекарда мега ёхта диду мега ҳавас мекарда бақа бизнес дагаштан ана бухора фарди кадаги вардай фурӯхтай ӯзи бу харидеста барои маста این مدگوی سیمنتال